ман Ибрагимова Юлдуз яке аз шаҳрвандони хушбахттарини ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравам. имрӯз шахсоне ёфт мешаванд, ки дар канор истода, дар дур истода, нисбати давлатиамон корҳои номатлубро мекунанду суханҳои қабиҳу даҳшамро мезананд. махсусан воқеаи ногуворе, ки дар Федератсияи Олмон рӯй додааст, маро ҳамчун шаҳрванди бонангу номуз ба нафрат овард. мо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон якдил ҳастем, якҷон ҳастем. мо қувваи бузург ҳастем. мо ҳаргиз намемонем, ки ин тинҷию амониамон аз даст диҳему парчами Тоҷикистонро, парчами муқаддаси Тоҷикистонро тагипой кунем.